шумо гуфта метавонед ки аввал тӯб пайдо шуд ва ё бозии футбол? тахминан 2000 сол қабл аз солшумории мо чиниҳо бо ашёи гирдшакл ки онро сучӯ мегуфтанд бо ҳам бозӣ мекарданд. баъдан ба хулосае омаданд ки аз резин тӯб сохтан имкон дорад. бо чунин тӯб бозӣ хеле душвор буд, чунки як тӯб то 4-5 килограмм вазн дошт. аввалин маротиб дар дунё соли 1863 дар Англия ассотсиатсияи футболбозон ташкил шуд. соли 1782 тӯби футболбозӣ расман тавлид шуд.